бобои Нарзулло чун солҳои пешин баҳорро бо сафеду нарм кардани бехи дарахтон, буридани ниҳолҳои хушкшудаву нолозим ва шинонидани гулу бутаҳои ороишӣ дар назди ҳавлияш истиқбол мегирад. ӯ аз ин кор хаста намешавад, балки аз омадани баҳору оғози киштукор дубора худро ҷавону бардам эҳсос намуда аз шуғли деҳқонӣ ҳаловат мебарад. аксар вақт дар ин кор ба ӯ наберагонаш ёрӣ медиҳанд. ҳоло ҳамроҳи ӯ Ифтихору Мудассир ба зироаткорӣ машғул ҳастанд. дар баробари ёрӣ ба бобои худ аз ин деҳқони асил, наберагон нозукиҳои соҳаи кишоварзиро ҳам меомӯзанд. дар хонаводаи бобои Нарзулло ӯ танҳо нест, ки фасли солро интизор буд. дигар наберагонаш низ Наргису Сумайя, Муҳайёву Замира бо як шодии беандоза ва нишоти хоса аз оғози фасли баҳор тараддуд мебинанд, зеро пас аз сардиҳои зимистон тамоми мардум манзилу макони худро аз чангу ғубор тоза менамоянду зиндагиро бо умедҳои наву орзуҳои ҷадид оғоз мекунанд. хонабаророн агар аз як ҷиҳат ҳамчун нишонаи тозагию покӣ аз ҳама гуна гарду ғубор бошад, аз дигар ҷониб он рамзи бурун намудани кинаву адоват ва бухлу ҳасуд мебошаду мардум рӯзгорашонро бо ростиву накӯкорӣ, сулҳу дӯстӣ ва бунёдкориву созандагӣ мепайванданд. бобои Нарзулло аз Наврӯз хотираҳои зиёд дорад. ӯ низ амсоли ҳамсолон аз омадани Наврӯз хушҳол мегардид. онҳо гурӯҳ-гурӯҳ ба дашту даман мерафтанду бо шеру сурудхонӣ аз омадани баҳору Наврӯзи фараҳафзо мужда меоварданд. маросими гулгардонӣ аз замонҳои қадим як ҳафта қабл аз Наврӯз баргузор мегардид. кӯдакон таронахонӣ намуда ба манзили ҳамдиҳагон мерафтанду гулҳои аз саҳро чидаашонро ба соҳибхоназанон ҳадя намуда аз бонуи хонадон ширинӣ мегирифтанд. имрӯз бошад ин маросим қариб аз байн рафтааст. танҳо дар чанд минтақаи дурдасти кишвар ҳанӯз ин анъанаи наврӯзӣ пойбарҷост. хонум Гулпарӣ яке аз ҳамсояҳои наздики бобои Зафар мебошад. ӯ ба хотири наберагонаш гандум сабзониду имрӯз бо ёрии онҳо сабзаи гандумро мекӯбад, то шираи онро афшурда суманак омода кунад. суманак ғизои асосии дастурхони наврӯзӣ аст, зеро он таъму лаззати махсус дорад. вижагиаш дар он аст, ки суманакро танҳо дар як сол ва фақат дар фасли баҳор омода намудан имконпазир аст. оид ба хусусиятҳои давоии суманак аз замонҳои қадим нақлу ривоят, достону ҳикояҳо эҷод гардидасту олимон дар таркиби майсаи гандум витаминҳои мухталиф, микроэлементҳо ва моддаҳои минералӣ аз ҷумла фосфор, калий, магний, сулфур, калсий, хлор, натрий, манган, рӯҳ ва ғайраро пайдо карданд, ки барои организм ниҳоят зарур мебошанд. истеъмоли суманак барои ҳазми хӯрок, беҳтар шудани кори рӯдаву меъда ва бемории санги талхадон аҳамияти калон дорад. дар тибби муосир низ собит гардидааст, ки суманак барои рафъи фарбеҳӣ ва пешгирии диабети қанд низ муҳим аст. дар сурати мунтазам истифода намудани суманак иммунитет тақвият ёфта, организм ба таъсироти бемориҳо тобовар мегардад. мубодилаи моддаҳо ба низом омада фаъолияти дилу рагҳо, силсилаи устухон, асаб, аъзои таносул ва ғадуди сипаршакл беҳтар мешавад. ба бемориҳои экземаю меъда шифо мебахшад. субҳи барвақт дар деҳае, ки бобои Нарзулло зиндагӣ мекунад, садои карнаю сурнай аз таҷлили Наврӯз дар деҳа гувоҳӣ медод ва мардумро ба ҷашнгоҳ даъват мекард. сокинон гурӯҳ-гурӯҳ ба ҷашнгоҳ ҳозир мешуданд ва ҳар яке барои бошукӯҳ гардидани Наврӯз ҳунару маҳорати худро нишон медоданд.
аз ҳама зиёдтар дар ҷашнгоҳ занон фаъол буданд. бонувони ҳунарманди деҳа ҳунарҳои мардумиро ки аз дастони мӯъҷизаофару пурэҷозашон гувоҳӣ медод, дар наврӯзгоҳ ба намоиш гузоштанд. яке аз оинҳои ҷашни наврӯз бозиҳои наврӯзӣ мебошад ки ин рукни наврӯзиро низ сокинон риоя намуданд. дар як қисмати базмгоҳ наврасон ба бозиҳои мухталифе ки ба ин ҷашни аҷдодӣ хос ҳастанд машғул буданд. наврӯз таърихи тӯлонӣ дорад. дар сарчашмаҳои илмию адабӣ роҷеъ ба пайдоиши ин ҷашни аҷдодӣ ривоятҳои мухталиф дарёфт мегардад. осорулбоқияи абурайҳони берунӣ, наврӯзномаи умари хайём, шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ, таърихи табарӣ, алтафҳим дар бораи расму оин ва хусусиятҳои наврӯз андешаҳои мухталифу баъзан мухолифро метавон пайдо намуд. дар баъзе аз ривоятҳо шоҳ ҷамшед ё каюмарсро ба унвони поягузори наврӯз муаррифӣ намуданд, вале дигар қиссаҳои таърихие ки роҷеъ ба наврӯз эҷод гардидаанд шаҳодат медиҳанд ки гӯё кӯрӯши кабир наврӯзро ҷашни миллӣ эълом кард. аммо мусалламу муайян ин аст ки дар ҳар давру замон аҷдодонамон иди наврӯзро ба таври мухталиф таҷлил мекарданд. дар замони истиқлолият бошад наврӯз бо тамоми асолату рисолат ва ҷамъи хусусиятҳояш расман ҷашн гирифта шуда мақоми байналмилалиро соҳиб гашт. наврӯз таҷассумгари тарабу шодӣ, осудагиву ободӣ, аз байн бурдани кинаву озурдагӣ ва пайвандгари дирӯзу имрӯз ва ояндаи инсоният буда ҳамеша дӯстиву бародариро талқин мекунад. базмгоҳи деҳа то дергоҳ идома дошт, аммо бобои Нарзулло бо сабаби корҳои деҳқониаш он рӯз ба базмгоҳ рафта натавонист, зеро ҳар рӯзи офтобӣ барои ин деҳқони асил ғанимат асту ҳар лаҳзаи онро ба меҳнат сарф мекунад, то дар тобистону тирамоҳ аз самари меҳнаташ дигарон баҳравар гарданд. ана ҳамин гуна бобои Нарзулло марди меҳнативу фидокор аст, вале дар рӯёҳои хеш ӯ низ ба тамоми ҳамдеҳагонашу ҳамватанонаш орзуҳои наврӯзӣ намуд. ӯ мехоҳад ҳар дақиқаи зиндагӣ пур аз дастоварду ҳар лаҳзаи ҳаёт саршор аз шодмонӣ гардад. бовар дорад ки 1 соли умр, 365 рӯзи зиндагӣ, 12 моҳи ҳаёт ва 48 ҳафтаи рӯзгор пайваста мардуми Тоҷикистон хушбахту пирӯзу сарбаланд бошанд.